салом алейкум бародаро, касоне ки сюжет карда наметонен, марамад ма кӯтоҳака карда ба шумо нишон метавам. Сарлавҳа шумо бояд 13-14 секунда видеои каротки шортс кунен, ё ки ай картинка мешава. Ай картинка оқа маъне надора, хуб гап занен бо беҳтара, ё ки ягон видео. Наки натонистен, баъд аз картинка месозен. Хулоса инамҷа плюсака пахш мекунен, добавить сюжет. Добавить сюжет инамҷа пахш мекунем бародарони азизи муҳтарам ва дар инамиҷа хитона нишон мета, баъдан видеора пахш мекунен. Дар ами видео инамиҷа хитонда видеое ки лозимаи мегирем. дар пеши парвардигор чӣ мегӯӣ? валлоҳ қасам забонут лол мегарда, ягон сухан гуфта наметавонӣ. фардо рӯзи қиёмат дар рӯзи маҳшар дар пеши парвардигор чӣ мегӯӣ? валлоҳ қасам забонут лол мегарда, ягон сухан гуфта наметавонӣ. фардо рӯзи қиёмат дар рӯзи маҳшар дар пеши парвардигор чӣ мегӯӣ? валлоҳ қасам забонут лол мегарда, ягон сухан гуфта наметавонӣ. фардо рӯзи қиёмат дар рӯзи маҳшар дар пеши парвардигор чӣ мегӯӣ? валлоҳ қасам забонут лол мегарда, ягон сухан гуфта наметавонӣ. фардо рӯзи қиёмат дар рӯзи маҳшар дар пеши парвардигор чӣ мегӯӣ? валлоҳ қасам забонут лол мегарда, ягон сухан гуфта наметавонӣ. фардо рӯзи қиёмат дар рӯзи маҳшар дар пеши парвардигор чӣ мегӯӣ? валлоҳ қасам забонут лол мегарда, ягон сухан гуфта наметавонӣ. фардо рӯзи қиёмат дар рӯзи маҳшар дар пеши парвардигор чӣ мегӯӣ? валлоҳ қасам забонут лол мегарда, ягон сухан гуфта наметавонӣ. бародаро инам хел сюжет добавит мешава. Просто дар айни сюжет кардан овозои ма буромадеста буд, гап зада натонистум. Хулоса осонакай плюса пахш мекунем, сюжета пахш мекунем, видеои каротки то 13-14 секунда. Кӯшиш кунен ай 14 секундам поён биёя бо хубай. интихоб мекунен ва баъдан дар онамҷа нағмаҳо дора менависонен, метонен силкаи канал бимонен намтари. ва баъдан як ҳафтада як бор як канала як ҳафтада як бор карда мешава. Барои вай эҳтиёт шин. баъд сюжети кардагитона дар намиҷа метонен ки бибинен. намиҷода ки ҷоида ҳастай. намиҷада метова баъд. намхе дӯстон, видеоро то охирон тамошо кунен. умедворум ки ёд мегирен.